ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумунаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастае. Бадон Nissan Sefiro ҳастае ки соли бароишаш 1995 солае ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 2 литраи коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад, мега соҳибшон. мошин 4та диска, 4та балонои 70%, 7 моҳи дига ҳуҷҷат, мотор мега мотори нава мега 2004 мотор ҳастае. дӯстон, ҳамихел соли мотор 2004 мега ки мотори нава мега тоза ҳай. хадавои сайсиянаш беҳтарин электропакет, дигар маълумотои пурра аз худашон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад ба нархи 15000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам мекунад. мега мошин бе ягон камбудия 100% ҳолаташ беҳтарина, ягон задагӣ пӯшидагӣ надорад. рақамошон дар поёни видео ҳастанд ки метавонед занг зада бештар маълумотша аз худашон гирем. марҳамат. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои фурӯхтан, барои реклама кардан, метавонед ки дар номерои имо ватсап роя кунед, суратош қадими маълумотош. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. хоҳиш мекунам ки лайкотон намонед ва видеонавори моро подписа кунед. чӣ мошине дар кора нависед, албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае. бардорон Mercedes Benz C-класса ки сечка объем нест, соли бароишаш 1998 солае ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 8 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби мега беҳтарин қарор дорад, соҳибшон. мошина мега сайсиянаш вагони ҳастае, хадавои электропакет, кондитсионер, 4та балони пачка, диска, нашуд ҳуҷҷату танировка, ягон маълумот нест, аз худашон мегиред. мошина мега сайсиянаш беҳтарин ай. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, фурӯхта мешавад ба нархи 51000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем, мега дар назди Капот. ба кадом дӯстоне ки агар дар шаҳри Хуҷанд қарор яки наздик бошад, агар мошина дидатонан, мошинчаи хуба, метавонед ки рафта бинед ва савдо кунед, гиред. ВАЗ 2107 ҳастад. дӯстон, молодёжни мошин, соли бароишаш 1998 солае ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад, соҳибшон. мошин мега то соли нава мега то 2022 мега ҳуҷҷат дорад. 4та диска, 4та балони 60%, аккумулятори нав, салон тоза, задагӣ пӯшидагӣ надорад. яъне ки мошина мега сайсияниш отличная мега соҳибшон. родной краска ҳамихел зеленая. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, нархаш 17500 сомония ки боз муомила ва савдо мекунем. мега мошин ки қариб дасти як одам да гаштаги мошин тоза мега бе ягон камбуди расход надорад. рақамошон дар поёни видео ҳастанд, метавонед дигар маълумотша аз худашон гиред. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае. бардорон Daewoo Lacetti ҳастае ки соли бароишаш 2005 солае ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 8 литра мега соҳибшон. коробка механика мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад, мега соҳиб. хоб 4та диска, 4та балони 60, 4та электропакет, кондитсионер, яъне ки салон тоза бе ягон камбудия, мега срочно сум дар кора, мега ба ҳамин хотир мошина дар фурӯш мондиянд. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархаш 23000 сомония ки нархи ахирон шуда, мега 1 сомон арзон намешавад. мошин 100% нархи ахир шуда, мега соҳибшон. ба кадом дӯстоне ки агар мошин қариб боша, рафта бинанд мошина, метавонед ки харид мошин беҳад арзон, ихе нархи ихе сайсияно намеомад. фақат одамони мошинхар мега занг зананд, ё ки биан мошина ай пеш бинанд. дӯстон, агар ки мошина нафурӯхта бошад, метавонед ки шумо савдо карда харед.
мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. ваз 2107 дига соли барои 6 1984 солае ки судишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.5 литри простой аст, мега каммасраф камхарҷа, мега соҳибшон. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин раднои краска, 4 балони 50% диска хадавои пӯшидаги надорад. мошин дар ҳолати кори қарор дорад, мега соҳибшон. мошин бе ягон камбудӣ айнҳол қарор дорад дар ноҳияи зафаробод. нархаш 12000 сомония ки бо арзон мекунем, мега ва савдо мекунем қатъиян одами харидор дар пеши капот, мега соҳибшон. ва кадом дӯстоне ки агар ҳамин ноҳияи зафаробод рафтатон ки мошина дар ҳамун наздикӣ бошад, метавонед ки рафта аз пеш бирен ва савдо карда гирен. рақамошон дар поёни видео марҳамат. Daewoo Nexia аст дӯстон. свети сафед соли барои 6 1995 солае ки судишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 6 литри простой, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 покришкаҳои 60%, яъне ки баллонҳои 60%, 4 диска, 5 моҳи дига ҳуҷҷат, яъне ки чашкаҳош ягон рӯш пӯшидагӣ надорад, мега даридагӣ надорад, яъне ки мошин 100%, мега маслан намехӯрад, мотор яъне ки 100%. дигар маълумотро дӯстони азиз аз худашон мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш 13000 сомония ки боз арзон ва муомила мешавад. кадом бардорӣ ки дар шаҳри ваҳдат бошад, ина мошинои вариантҳои хуб метавонед дигар маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ баъдро Mercedes-Benz C-Class XHK соли барои 6 1995 солае ки судишвораш бензини холияи мошин, мега умуман газа дидагӣ неста, мега соҳибшон. объём мотораш 8 литр, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин задагии пӯшидагӣ надорад. раднои краска аз худаш 4 балони 70%, 4 диска, хоб кондисионер дорад, мега кор мекунад. кондисионер 100%, салонашам тоза, магнитофон ҳамаш қоидавия, мега хай дар онша суратша нагирифтиян, хай бо намедонам дӯстон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархаш 40000 сомония ки бо савдо мекунем, мега мошин состоянияш беҳтарина, умуман ягон задагӣ пӯшидагӣ сарапина надорад. рақамошон дар поёни видео аст дӯстони азиз. метавонед бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин мошин гиред. марҳамат, занг занед. мошини навбатӣ аст дӯстон. бояд тайга Mercedes-Benz C-Class XHK соли барои 6 1995 солае ки судишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.8 литр, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 баллонҳои 60%, 4 калпакои худаш, раднои краска сафед, электропакет, хадавой дорад. хай бештар маълумот аз соҳиби мошине ки рақамошон дар поёни видео аст. дӯстон, мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 35000 сомония ки боз арзон ва муомила мекунем, мега кадоми харидори аниқа бия мошина ай пеш бинафтага бо ай 35000 сомонӣ муомилаи бардорӣ мега дорад. марҳамат, хай занг зад бештар маълумотша аз худашон гиред, кадомтон агар маъқул карда бошед. Daewoo Tico аст дӯстон ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекарданд. соли барои 6 1996 солае ки судишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1 литр, коробкаш автомата. мошин дар ҳолати кори қарор дорад. мошин 4 балони миёна, 4 дискаҳои худаш, раднои краска сафед, коробкаш автомата, мега соҳибшон. бештар маълумот бо телефон, магнитофон ҳамаш қоидавия. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷаке. нархаш 9000 сомония ки боз арзон ва муомила мешавад. мошин мега кам масрафа ва автомата ки мошина даже кӯдакам ҳай карда метавонад ки беҳтарин состояния, мега срочно сум дар кора. вариантҳои алиш надорад, фақат 9000 сомонӣ боз муомила мекунем, мега соҳибшон. рақамошон аст ки метавонед бештар маълумотша аз худашон гиред. хоҳиш мекунем ки лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо ва ватсаптон падилиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон. бояд тайга аст CHK. чӣ хеле шумо хоҳиш мекарданд CHK-ро бисёртар монед, ба мо пешниҳод чид, мо мондесем. соли барои 6 1996 солае ки судишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.8 литр, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони 60%, 4 диска,
хоб хадавой дорад, салон тоза, бештар маълумот бо телефон мега, фақат ҳамин дута бамперо пеши ахши мега камтарак, краскаош мега безеб шудага, немха кам будояд дигар маҷош 100% хай бо асфташон бештар маълумотша мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега дар назди мошин. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳошон дар поини видео ҳастанд, метавонед дигар маълумотша гирем. Opel Astra F дӯстони азиз дар кузови хатчбек соли барои 6990 солаи судишуреш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 6 литри простой, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор соҳиб шон. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та баллони 70% хадавой, радной краскамхи олучагӣ. хоб дигар маълумотои пурра бо телефон фақат одамони харидор биян ай пеш бидан мега бо савдо мекунем. мошин айни ҳол қарор дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа, нархаш 18000 сомон ки бо муомила дар назди капот фақат одамони харидор тоқа сум дар кор мега. дӯстони азиз, вариантои алиши ягон чӣ гуфтагӣ нестай. хай кадомтон агар маҳқул кардам ё ки мехаред, рақамҳошо дар поини видео аст. агар мошина нафурӯхта бошад, метавонед ки шумо савдо карда харед. марҳамат, занг занед, дигар маълумотша аз худашон гирен. шумо бародар агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама набошад, дар имо, WhatsApp партои суратошо дар видеои оянда реклама мемонем. мошини фурӯшӣ аста бардор як тадига аста Mercedes Benz C-класса ки ба хоҳиши шумо бисёртар мондем. соли барои 1995 солае ки судишвареш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 8 литре, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати кори мега қарор дорад соҳиб шуд ки сайнсияниш соза мега. бештар маълумотша ба телефон гуфтага. ҳуҷҷатам мега дора, нагуфтиян чанд ха ҳуҷҷат мега дора, хадавой балалош, яъне ки средняй хай бо даронша сурат нагирифтам. дӯстони азиз, хай мо надидем, бо хатон дигар маълумотша мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархаш 32000 сомон ки бо арзон ва муомилаи хубам мекунем мега. сирошона сум дар кора, фақат суми холӣ гуфтагиай. мошин радной краска рамихи серебриса, дӯстони азиз, сайсиянаш мега соза бе ягон камбудӣ. марҳамат, рақамҳошон дар поини видео аст ки метавонед занг зад бештар маълумотша гиред. нархаш 32000 сомонӣ. дӯстони ин буд 12 мошини фурӯшӣ доштем ки мода пешниҳод кардам, яъне ки фурӯш намондем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.